Ҳайати мунтахаби футболи Ҷопон барои иштирок дар бозии интихобии чемпионати ҷаҳон 2022 дар муқобили тими миллии Тоҷикистон ба Душанбе омад. Мунтахаби Ҷопон аввалин тамрини худро дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ имрӯз баргузор кард. Аз рафти омодагии футболбозони ҷопонӣ ҳамкорони мо гузориш омода намуданд. Дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ дар шаҳри Душанбе ҳайати мунтахаби Ҷопон оид ба футбол ба аввалин машқу тамринҳои пеш аз бозӣ бо мунтахаби Тоҷикистон пардохтанд. Мунтахаби Ҷопон, ки тахаллуси самурайҳои кабудро доранд, шомили 23 нафар бозигарон мебошанд. Аз ин миён се дарвозабон, ҳафт ҳимоятгар, 10 нимҳимоятгар ва се ҳамлагар дар ҳайати тим шомил шуданд. Тибқи иттилои мавҷуд, дар ҳайати дастпарварони Ҳаҷими Мариясу як тағйир вуҷуд дорад ва он ҳам ин аст, ки Такехиро Томиясу, узви мунтахаби Ҷопон ва ҳимоятгари Болонияи Италияро Сей Муроя аз дастаи Токио иваз кардааст. Ҳамроҳ бо ҳайати миллипӯшони Ҷопон ҳайати густардаи хабарнигорон низ ҳузур доштанд, ки тибқи иттилои мавҷуд, ба ҳангоми бозии мунтахабҳои ду кишвар танҳо аз кишвари Ҷопон беш аз 80 нафар намояндагони васоити ахбори омма ҳузур хоҳанд дошт. Ин бозии муҳим дар гурӯҳ мебошад. Дар Ҷопон радио, телевизион, рӯзнома, хабаргузориҳо ба ин бозӣ таваҷҷӯҳи зиёд доранд. Агар ин вохӯрӣ дар Ҷопон сурат мегирифт, шумо теъдоди чандин баробари бештари хабарнигоронро медидед. Сабаби дигараш ин аст, ки футболбозони мунтахаб дар Ҷопон маҳбубияти бисёр зиёд доранд. Мо ҳамчунин аз дарвозабони мунтахаби Ҷопон назарашро дар бораи бозии дар пеш буда пурсон шудем. Ман дуюмин бор аст инҷоям. Аввалин бор мо чандон дар бораи Тоҷикистон намедонистем, вале ҳоло иттилои комил дорем. Аз он замон то кунун тағйироти зиёдеро инҷо шоҳид шудем, аз ҷумла дар инфрасохтор ва майдони футбол, ва фикр мекунам, бозии хубе хоҳад шуд. Бозӣ осон нахоҳад буд, чун тими Тоҷикистон як тими созмонёфта ва муттаҳид аст ва мо ҳамаи тавоноиямонро дар муқобили ин мунтахаб ба кор хоҳем бурд. Дар майдон Мориясу бо ҳайати мунтахаби Ҷопон машқу тамринҳои нармишӣ ва умумиро дар ҳузури хабарнигорон доир намуданд. Зимнан ёдовар мешавем, бозии даври чоруми марҳилаи интихобии чемпионати ҷаҳон оид ба футбол дар гурӯҳи Ф байни мунтахабҳои Тоҷикистон ва Ҷопон рӯзи 15 октябр дар майдони марказии ҷумҳуриявӣ баргузор хоҳад шуд. Самурайҳои кабуди ҷопонӣ ба Тоҷикистон омаданд, то бо ҳамтоёни тоҷикашон муҳориба намоянд, ва мо ҳам умедворем, ки насли муосири Рустами Дастон, яъне тими миллии Тоҷикистон, ба самурайҳо бо ҳамон муҳориба ҳам посух хоҳад гуфт ва дар ин амр ҳузури мухлисони футболи тоҷикро дар майдон бисёр муҳим ва кӯмаккунанда медонем. Ҳамкорони мо бо чанд тан аз сокинони пойтахт роҷеъ ба бозии тимҳои миллии Тоҷикистон ва Ҷопон, ки дар доираи рақобатҳои марҳилаи интихобии чемпионати ҷаҳон 2022 сурат мегирад, ҳамсӯҳбат шуданд. Ман мехоҳам, ки дар ҳамин бозӣ футболбозони тоҷик ғалаба ба даст биёранд. Ман ҳамин бозиро бениҳоят интизорам. Мехоҳам, ки ҳамин бозиро тамошо кунаму аз ҳамин бозӣ ҳаловат барам. Чӣ интизор ҳастед аз ин рақобат? Интизорем, ки ғолибиятро ба даст меоранду ба ово боз муваффақият хоҳонам, ки ғолибиятро ба даст оранд. Аз бозии Тоҷикистон, ки 15-ҳами ҳамин моҳ баргузор мегардад, фақат ғалабаро интизорам ва ба варзишгоҳ рафта дастаи Тоҷикистонро мухлисӣ мекунам. Ман мухлиси футболи тоҷикам. Аз ин бозӣ танҳо ғалаба интизорам. Ман боварӣ дорам, ки Тоҷикистон ба ин бозӣ ғалаба ба даст орад, ба чемпионати ҷаҳон роҳат гирад.